ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ин лаҳза барномаи афкор манзури шумост. Мо атрофи мавзӯи худшиносӣ ва ҳувияти миллӣ суҳбат мекунем. Мо дар навбати аввал мавзӯи худшиносӣ ва ҳувияти миллиро каме шарҳ медиҳем бо алоқамандӣ ба андешаҳои олимони бузург ва мутафаккирони барҷаста ки худшиносӣ ва ҳувияти миллиро як навъи санъати тарбияи шахс маънидод карданд. Аз ҷумла Фуко бо пайравӣ аз Ҳабермас мегӯяд ки худшиносӣ ва ҳувияти миллӣ технологияи сохтмони худӣ ҳаст. Дар алоқамандӣ бо ин мехостам нахуст ба моҳияти худи мафҳумҳо худшиносӣ ва ҳувияти миллӣ каме шарҳ медодем ва баъдан мегузаштем ба паҳлӯҳои дигари мавзӯъ. Як қатор мафҳумҳое ҳастанд ки баъди ба даст овардани истиқлолият дар илми тоҷик, умуман дар луғати тоҷик, дар фонди луғавии забони тоҷикӣ ворид шуданд ки аз ҷумла як қатори онҳо намин масъалаҳое ҳастанд ки бо рушди миллат, бо ташаккулёбии миллат вобастагии калон ва алоқамандии калон доранд. Аз ҷумла ин мафҳумҳои вожаҳое ки шумо ҳозир ном бурдед, худшиносии миллӣ, ҳувияти миллӣ ва дар баробари ин истиқлолияти миллӣ мегӯянд, амнияти миллӣ мегӯянд ва ғайра ва ҳоказо хеле зиёд аст. Калимаи миллат калимаи арабӣ аст. Ин миллате ки имрӯз мо ҳамчун вожа истифода мекунем дар маънои ҳамон натсияе ки масалан русҳову нейшне ки англисҳо истифода мекунанд, дар ҳамон маъно истифода мебарем. Умуман дар илмҳои антропологию фалсафӣ роҷеъ ба масъалаи пайдоиши миллатҳо, пайдоиши қавмҳо, ақидаҳои гуногун вуҷуд дорад, баҳсҳои хеле мухталиф вуҷуд дорад. Масалан дар баъзе таълимотҳо марҳилаи рушду инкишофи миллатҳоро 2500 сол, дар баъзеҳошон 2000 сол нишон медиҳанд, дар баъзеҳошон аз ин ҳам зиёд нишон медиҳанд. Ва гап сари ин меравад ки миллатҳоро низ мисли як организмҳои зинда муаррифӣ мекунанд. Яъне миллатҳо низ масалан мисли инсонҳо тафаккур доранд, шуъур доранд, ҳис доранд, психология худашон доранд. Аз ҳамин хотир худшиносии миллӣ ин пеш аз ҳама ҳамчун як ҳис, як эҳсос муаррифӣ шавад, хубтар мешавад, зеро ки бо тафаккур ва шуъури як умумияти масалан инсонӣ алоқамандӣ дорад. Як гурӯҳи инсонҳое ҳастанд, як гурӯҳ одамоне ҳастанд ки бо як забон суҳбат мекунанд, як фарҳанг доранд, мансубияти худашона барои як умумият эътироф менамоянд ва анамин эҳсоси эътирофи мансубияти худ ба як гурӯҳ ин худ аллакай худшиносии миллӣ аст. Ва чӣ масалан одамҳоро маҷбур мекунад ки мансубияти худаша роҷеъ ба ин ва ё он гурӯҳ масалан эътироф намояд. Масалан гӯяд ки ман масалан тоҷик ҳастам, ё ин ки гӯяд ки ман масалан франсавӣ ҳастам, ман англис ҳастам. Ин албатта гуфтам эҳсоси ботиние ҳаст ки инсонҳоро маҷбур мекунад. Ин пеш аз ҳама хотираи таърихӣ аст. Ин расму русумҳое ҳаст ки аз аҷдодони мо ба мерос мондааст, ҳамчунин аз насл ба насл гузаштааст. Инчунин ба генофонди миллӣ ҳам таъсири худаша мерасонад ки яъне ки мо ҳамин урфу одатҳоро, ҳамин фарҳангро ба мерос гирифтаем ва дар назди таърих, дар назди ҳамин мардум худамона қарздор меҳисобем ки инро бояд ба ояндагон боз интиқол диҳем. Аз ҳамин хотир худшиносии миллӣ пеш аз ҳама эҳсосест ки бо ифтихори миллӣ ва ифтихори ватандорӣ ва умуман бо масъалаҳои рушду инкишоф ва як қатор масъалаҳои дигар алоқамандӣ дорад. Дар ҷаҳони муосир ки равандҳои гуногун онро фаро гирифтанд, пос доштани арзишҳои миллӣ ва бо талаботи ҷомеаи ҷаҳонӣ мутобиқ гардодани онҳо яке аз ҳис ё ки шуъур ё мафкураи худшиносӣ ва ҳувияти миллӣ аз ҷумла ҷомеаи Тоҷикистон махсусан ҷавонро ташкил медиҳад. Саволи дигар дар алоқамандӣ ба ин пайдо мешавад. Мехостам бигӯед ки чаро маҳз мо ҳамин андешаро пайгирӣ мекунем? Мақсад чи аст? Халқи тоҷик дар тӯли таърих бо равандҳо ва умуман бархурдҳои зиёде рӯбарӯ шудааст ва аз ҳамин хотир имрӯз ки ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳиби истиқлол мебошад ва дар тӯли зиёда аз 20 сол истиқлолияти худ ба дастовардҳои зиёде ноил гардидааст. Ҷомеаи мо албатта ҷомеаи ҷавон аст ва дар арсаи байналхалқӣ ҳамин гуна шинохта мешавад. Умуман аз пайгирӣ намудани масъалаҳои худогоҳию худшиносӣ ва ҳувияти миллӣ аз он иборат мебошад ки ҷавонони имрӯз дар дилхуз соҳае ки фаъолият накунанд бояд ҷавонони тарбият ёфта худогоҳ худшинос бошанд ки барои арзишҳои миллии худ ва умуман ҳувияти миллии худ пост доштани муқаддасоти миллат тавоно бошанд. Танҳо шахсон умуман нафарони фардони шахсияти миллӣ нафароне ки бештар ҳисси миллӣ баланд аст, он ҷо метавонанд ки муҳофизат аз халқ, аз миллат ва аз давлат намоянд. Вақте ки дар раванд яъне мафҳуми ҷаҳонишавӣ худшиносии миллиро гузорем, дар ин ҷо фард ё ин ки ҳамон инсоне бояд
ташаккул ёфта умуман донишманде бошад ки аз бардхӯрдҳои ҳамон ҷаҳонишавӣ огоҳ шуда онҳоро истифода намуда ва умуман ҳувияти миллии худро аз ҷаҳонишавӣ болотар гузорад. ин таъсир мерасонад ба фарҳанг, санъат, забон, адабиёт, умуман маданият ва умуман ҳамон худшиносии миллӣ ки дар худи фард аст. агар инсон донишманд набошад, аз тарафи шахси донишманд он ки маърифатдида агар дониш наомӯхта бошад, чӣ гуна метавонад ки як инсони худогоҳ ташаккул биёбад дар ҷамъият. дар шарқ бисёртар ин равандҳо дар оила ташаккул меёфтанд ва ин мисол донишро аз худи ҳамон волидайн мегирифтанд. як мисоли ҳозир мо оварда метавонем ки худшиносии миллӣ доштани ҷавонони моро ифода кунад. вақте ки як ҷавон сафар мекунад ба як давлати хориҷа, вақте ки аз ӯ мепурсанд ки аз кадом миллат ҳасти, аз кадом қавм ҳасти, забони ту чӣ ҳаст, вай агар таърихи миллати худ, фарҳанги миллати худ, агар худшиносии ҳисси ватандӯстӣ, дарки масъулияти баланди шаҳрвандӣ дошта бошад, вай албатта худашро муаррифӣ карда метавонад. худшиносии миллӣ набошад, ҷаҳони имрӯза пеш намеравад. тасаввур кунед ки вақте ки як ҷавон меояд дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз давлати амрико бошад ё аз хориҷа, аз ягар давлати дигар бошад, вақте меояд вай ҳатман ғурури миллии худша дорад, вай худшиноси хоси худашро дорад. як ҷавони тоҷик вақте ки хориҷа меравад, вай бояд худшиносии миллии худашро, яъне рақобат байни фикрҳо мешавад, яъне рақобат байни ҳамон ҷавонҳо мешавад. чуноне ки мушоҳида мекунем ба дар фаъолияти ҳаррӯзаи мо ҳаст, худшиносии ҷавонони мо масалан ҳамон ҳиссе ки гуфтем дар рутинати онҳо то он дараҷае ки мо интизор ҳастем дида намешавад. худшиносии миллӣ бояд ҳам дар зоҳир бошад, ҳам дар ботин бошад, ҳам дар забон бошад, ҳам дар хун, ҳам дар вуҷуди мо бошад. яъне мо тавре нишон дода тавонем ки худшиносии миллиро вақте ки як ҳастид, аз мо дигар ҷавонҳо ибрат гиранд. вақте ки як давлат, як миллат, як қавм худшиносии хоси худашро дорад ва пешравии хоси худашро дорад. дар мавриди сару либоси ҷавононе ки имрӯз мо дар хиёбонҳо мебинем, дар кӯчаҳо мебинем, ҳамсуҳбати мо ҳастанд, чӣ назар доред? мо соҳибкорҳои бисёр барҷастае дорем ки вақте ки онҳо барои ворид кардани мол ба хориҷи кишвар мераванд ва моло ба дохили кишвар ворид мекунанд, бисёр хуб мешуд ки ҳамин соҳибкорҳои мо рафта дар ҳамон хориҷа ҳамин рамзҳо, масалан парчам бошад ё нишон бошад, ҳамон муқаддасоти миллии моро дар ҳамон либосҳо ифода мекарданду ба дохили Тоҷикистон ворид мекарданд. дар баробари ин мо худшиносии миллиро чӣ гуна метавонем ки дар байни дигар қавму миллатҳо паҳн созем, то дигарҳо донанд ки мо ки ҳастем. ана ҳамон либосҳое ки дар хориҷа истеҳсол мекунанд, дар дигар ҳамон давлатҳо бигзор як ҷавони амрикоӣ ё як ҷавони хориҷӣ либоси миллии тоҷикиро ба бар кунад, вақте ҷавони тоҷик мебинӣ галстук мебандад, герб дорад, ҳамон нишони Тоҷикистон ва парчам дорад, ин як ифтихор аст. вақте ки мо худшиносии миллиро аз дохили кишвар ба дигар давлат мебарем, ин беҳтарин кор мешавад. аслан худшиносии миллӣ аз пешрафтҳои миллӣ низ вобастагии калон дорад. барои чӣ инсон, як шаҳрванд, як намояндаи миллат аз миллати худаш, аз давлати худаш ифтихор мекунад, вақте ки мебинад ки дар мамлакаташ рушду инкишоф ба мушоҳида мерасад, пешрафт ба мушоҳида мерасад, миллаташ рӯз то рӯз гулгушукуфоӣ карда истодааст, рушд ёфта истодааст. акнун инҷа боз ҳам агар ба назарияҳои сиёсии мавҷуда муроҷиат кунем, дар он ҷо мебинем ки иқтисодиёт ин яке аз нишонаҳои асосии миллат аст. ина марксистҳо ҳам гуфта буданд дар забони худ, иқтисодиёт нишонаи миллат аст ва рушди иқтисодӣ имрӯз таъминкунандаи пешрафт аст ва тамоми давлатҳо, миллатҳо ба рушди иқтисодии худашон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мекунанд. акун фикр мекунам дар шароити давлатдории миллӣ, дар шароити доштани истиқлолият дигар аз хориҷа либос овардан, ин аллакай ба фикрам ки дигар мантиқан дуруст намегӯяд. бале бале бояд ки миллати соҳиби истиқлол бояд либоси худаша дар дохили мамлакат худаш дигар истеҳсол кунад. масалан мо агар имрӯз сӯзишворӣ аз берун биёрем, ин дуруст аст, барое ки мо надорем сӯзишворӣ истихроҷ карда наметавонем, ё ин ки ягон молу маҳсулоти дигаре ки дар дохили мамлакат истеҳсоли он ғайри имкон аст, оварданаш дуруст аст, лекин он чизоере ки имрӯз имкон дорад, масалан ин аз хориҷ овардан, ин аллакай дигар чи нест. бинобар ҳамин бояд сари ин масъалаҳо андеша кунем ки ана инам яке аз заминаҳои хеле муҳими ташаккули худшиносии миллӣ аст. воситаҳое ки дар раванди ҷаҳонишавӣ истифода мешавад аз қабили интернет, масалан технологияҳои коммуникатсиониву, маҳвораву дигар воситаҳое ки истифода мешаванд, ино албатта барои шаффоф гардонидани сарҳадҳо, марзҳои гуногун ҳастанд, аз қабили марзҳои иқтисодӣ, марзҳои сиёсӣ, марзҳои фарҳангӣ, тамаддунӣ ва ғайраҳо. бубинед имрӯз чӣ қадар масалан суръати ҳамин
бегонашавӣ афзоиш ёфта истодааст. Дар ҳамин ҷо агар сиёсати миллии давлат набошад, давлат ба зудӣ метавонад ба инқироз дучор шавад, махсусан дар масъалаи ҳувияти миллӣ, дар масъалаи худшиносии миллӣ. Давлат чӣ қадар ки дар атрофи масъалаи миллӣ, дар атрофи сиёсати миллӣ зиёдтар, масалан қавитар андешаро мекунад, ин ба фоидаи давлату миллат аст, махсусан дар атрофи иқтисодиёти миллӣ, дар атрофи истиқлолияти миллӣ, дар атрофи рушду инкишофи ояндаи миллату давлат дар пояи арзишҳои худӣ, на дар пояи арзишҳои бегона. Албатта қабул кардани баъзе арзишҳо хуб аст, фақат ба хотири таъмин кардани пешрафт қабул карда шавад. Чӣ гуна рушд кардани миллат, чӣ гуна рушд кардани давлат аз он вобаста аст ки ҳар яке мо ва шумо оддитарин шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар муҳаббат дорад барои миллат, чӣ қадар самимият дорад барои давлат. Ва биёед як сюжет дорем ки дар масъалаи худшиносии миллӣ аст, якҷоя тамошо мекунем ва фикрҳои худро матраҳ мекунем. вақте сухан сари худшиносии миллӣ меравад, қабл аз ҳама бояд дарк намоем ки ин андешаи арзишманд ягона меҳварест ки фикру ҳуши моро ба сӯи миллатдӯстиву меҳампарастӣ мекашад ва ифтихору ҳувияти мо аз мансубият ба миллату нажод меафзояд. мардуме ки худро тоҷик меноманд бояд на танҳо ифтихор кунанд бо тоҷик будан, балки як масъулияти бузурги низ эҳсос намоянд, чунки тоҷик будан худаш масъулияти бузургест. чаро? чунки мо аз аҷдодонамон чунон фарҳанги бузургеро фаро гирифтаем, ба мирос гирифтаем ки бо унвони поздорони ин фарҳанг ва бо талаботи замони муосир мувофиқ намудану мавриди истифода қарор додани он кори ниҳоят мушкил аст. ин масъулияти бениҳоят бузург аст. худшиносии миллӣ дар навбати аввал донистани таъриху тамаддуни ниёгони худ аст. ҳисси худшиносӣ доштан ва асли моҳиятро дарк кардан афродро водор мекунад то аз гузаштаи худ бохабар бошанд, фаҳмиши таҳлилу қиёскунии худро тавсеа диҳанд, баҳри ҳимоя ва ба даст овардаи манфиатҳои милливу давлатӣ ҳушёру бедор бошанд. вақте ки мо мегӯем худшиносии миллӣ, ин пеш аз ҳама доштани масъулияти фард дар назди миллати худ, дар назди мардуми худ, дар назди ҷомеаи худ, худро чун узви лоянфаки ин ҷомеаву ин халқ эҳсос кардан, дар дастовардҳо пешрафтҳои ӯ худро масъул донистан, сарф намудани ҳама имконоти қудрати худ барои пешравии ин миллат мебошад. ҷавонон яке аз қишрҳои асосии хеле фаъол, нерӯманд ва дар ин замони зудтағйирёбандаи муносибатҳои иҷтимоӣ нерӯи созанда мебошанд ва вақте ки ҷавон дар зери арзишҳои миллӣ ташаккул меёбад, ӯ пеш аз ҳама масъулияти худ, робитаи худ ва қудрати нерӯи худро дар инкишофи ватани худу ҷомеаи худ сарф менамояд. дар ҷаҳони муосир ки равандҳои гуногун онро фаро гирифтаанд, бояд худшиносии ҳар як фард вобаста ба талаботи замон шакл гирад ва тавонад ки ҳадафҳои миллату давлатро дар худ таҷассум намояд ва ҳувияти ӯро ифода созад. аммо на ба он тавре ки бархе аз мо фикр мекунем ва бо сабаби худнамоӣ ва дигар амалҳои ноҷову бемантиқи худ боиси нигаронии ҷомеа мешавем. عوامل زیادی تاثیرگذارند در شکلگیری خودشناسی ملی. اقتصاد، جغرافیا، موقعیت جغرافیایی، وضع سیاسی، سنت‌های ملی، آرمان‌های ملی و قبل از همه زبان. اگر درباره همین رکن اساسی تشکل ملت و خودشناسی ملی سخنرانی کنیم، امروز وضع زبان ما با وجود آن که از طرف مقامات رسمی و دولتی پشتیبانی خیلی جدی یافته است، میتوان گفت که کلا خوب نیست. ببینید هر نفری که میخواهد با عنوان یک شخص متمدن جلوه کند، از زبان غیر استفاده میکند. چرا؟ آخره برادران، ما بهترین زبانی را در اختیار داریم. زبانی را در اختیار داریم که بهترین دردانه‌های فرهنگ و علم و ادبیات جهانی با اون زبان نگاشته شدند. پس چرا ما با این زبان حرف زدن را عار دانیم و او را با زبان‌های دیگری مخلوط کنیم و او را حفظ نکنیم؟ در سطح انفرادی میگم، یعنی هر فرد. و
امروز یکی از رکنهای اساسی خودشناسی ملی که همین زبان است باید که با اون مناسبت غمخوارانه از طرف صاحب زبانان صورت بگیرد. می‌سازد هر یک جوان آزادفکر تاجیک در پرتو همین اندیشه یعنی خودشناسی و هویت ملی، جهانبینی و دانش و ملکه خود را بهر دوست داشتن و احترام نمودن ملت، وطن، زبان و دیگر ارزش‌های ملی روانه سازد و در همین روحیه عمل‌های شایسته را روی کار آورد. طوری که از گزارش مشاهده کردید در اینجا سه ویژگی بود. یکم ارزشمند بودن مفهوم‌ها یا خود اندیشه‌های ملی و هویت ملی در تحکیم پایه‌های دولتداری و رشد دولتداری ملی و گسترش دادن فرهنگ خودی در شرایط جهانی شوی. اما نقطه مهم دیگری که در اینجا قید گردید با واسطه زبان، یکی از عنصرهای اساسی نگه دارنده اصالت ملی، ما باید هویت خود را تحکیم بخشیم. پیش از همه در گزارش یک نقطه نظری خیلی مهم بود. تاجیک بودن خیلی یعنی مسئولیت بزرگ دارد بود. یعنی امروز تاجیک بودن از هر یک نفری که دعوای مثلا تاجیک بودن رو میکند یک مسئولیت و یک جوابداری خیلی کلان رو طلب میکند و همزمان تاجیک بودن خودش افتخار هم هست. بنابر همین تاجیک بودن پیش از همه با زبان ناب تاجیکی صحبت کرده توانستند، با زبان ادبی تاجیکی صحبت کرده توانستند. تاجیک بودن از تاریخی مثلا ملت تاجیک برخوردار بودن، از فرهنگ و تمدنی این مردم آگاه بودن و همزمان از تاجیک بودن افتخار کرده توانستند. تاجیک بودن است واقعا درست قید نمودن و زبان در اینجا یک رکن ترکیبی همین رسالت تاریخی هر یک فرد است، هر یک تاجیک است که واقعا بزرگداشت زبان چی در سطح دولتی و چی در سطح شهروندی این یکی از رسالت های خیلی مهمی تاریخی ما است و زبان نیز یکی از عنصرهای خیلی مهمی هویت ملی محسوب می‌یابد. هویت کلمه عربی است که ما استفاده میکنیم، از کلمه هوا پیدا شدگی است. یعنی تو کیستی سوال می‌کنند، تو کیستی در زبان عربی هوا میگویند. از همین خاطر با سوال تو کیستی پاسخ‌ها گوناگون است. از همین خاطر هم هویت ها نیز درجه‌های گوناگون دارد. مثلا هویت عائلوی میشود، هویت سن‌وسالی میشود، هویت‌های دینی میشود، ملی میشود، تمدنی میشود. وقتی که با پاسخ اگر جواب گردانی با در نظر داشت منصوبیت ملی، پس اینجا گپسری هویت ملی رفته است. مثلا با سوال تو کیستی اگر بگی که من تاجیک هستم، اینجا پس سری مسئله هویت ملی رفته است. از همین خاطر زبان این واسطه متحد کننده همین عمومیت ها می باشد. عمومیتی که با یک زبان حرف میزند و البته هویت ملی دارد، زیرا که زبان امکان میدهد که انسان ها منصوبیت خودشون با این و یا اون ملت چیکار کنند، اعتراف کنند و معرفی کنند. زبان واسطه انتقال دانش، فرهنگ، تمدن و ارزش های ملی به نسل های آینده می باشد. از همین خاطر امروز داننده های زبان در نظر دارم متخصصان ساحه زبان و عموما عالمان و زیاییان پیش از همه بسیار رسالت بزرگی تاریخی دارند در اجرایش همین عمل، در اجرایش همین کار. بنابر همین باید که با نسل نورس، با جوانان، زیاییان و عالمان تاجیک، دانشمندان تاجیک هرچی بیشتر توانند یک واسطه خوبتر و بهتری مثلا انتقال همین دانش ها رو پیشکش کنند و خود آنها نیز دانش های گذشتگان رو با جوانان و با نسل نورس پیشکش نمایند تا که اینها نیز در نوبت خود باز با نسل های آینده پیشکش کرده توانند. گپ سر این که اینجا یک نظر انتقادی داشتن. نظر انتقادیشان این بود که در جامعه معاصر هر یک جوان، مخصوصا جوانان که خود را همچون یک جوان معاصر نشان دادن میخواهند، زبان تاجیکی را، زبان شیوای تاجیک را مخلوط میکنند، آمیخته میکنند در بین صحبتشان، در بین گفتنشان، سخنرانیشان، مثلا از زبانهای غیر استفاده میکنند. میخواستم این مسئله را شما شرح دهید. باید که امروز بسیارتر مسئله زبان را اهمیت داده، اونها زبانهای دیگر آموزند. این در خوب است، لیکن کوشش نمایند که زبان مادری خود رو بسیار هم یک شیوه بودن اون رو درک نموده با اون صحبت نموده. من زید هستم برای همون جوانان، برای همون شهروندانی که در داخل تاجیکستان زندگی میکنن ولی وقتی اونها
ба соҳибкорӣ машғул ҳастанд, дар ҳамун болои мағоза менависонанд ки ошхонаи ба номи бистро ё ошхонаи ба номи мадона. بگذارن در بالای همون مغازه‌ها و همون آشخانه‌های خود نام‌های خاص تاجیکی را استفاده ببرند تا نسل‌های من بعد از ما عبرت گیرند و این زبان را به دیگر زبان‌ها آلوده نکنند. امروز زبانی وجود ندارد در دنیا که مثلا پورا فوند لغویش از حساب خودش باشه، یعنی که زبان‌ها از زبان‌های دیگر وابستگی کلان دارند و زبانی مستقل وجود ندارد در دنیا. بنابر همین از آن خاطر که زبان با علم پیوستگی دارد، علم باشد این ارزش جهانی است. بنابر همین با این مسئله هم دقت دادن در کار است که زبان رو از علم دور نکنیم، یعنی که زبان باید دائما تابش علمی هم داشته باشد. همه این ما رو وادار میکند که در مسئله ملت، در مسئله وطن، در مسئله محبت به وطن، در مسئله تحکیم بخشیدن خاطره تاریخی هویت ملی خودشناسی هرچی بیشتر و خوبتر نظر اندازیم. بینندگان گرامی، اینجا برنامه افکار به پایان میرسد. تا دیگر برنامه ها پیروز و موفق باشید.